ҷаҳони варзиш пур аз рӯйдодҳо ва эҳсосоти дурахшон аст. мо баромадҳои дастаҳои дӯстдоштаи худро бо ҳавас пайгирӣ мекунем. мо аз ғалабаҳо шод мешавем, инчунин аз шикасти варзишгарон ғамгин мешавем ва дар мубориза дар баробари аз соҳиб шудани онҳо, медалҳо ва рекордҳои онҳоро эҳсос мекунем, ки иродаи бениҳоят қавӣ дар худ барои ғалаба онҳо нишон медиҳанд. мо пастию баландию, шодию ноумедиро тамошо мекунем. мо қувваи зебоӣ ва эстетикаро дар варзиш қадр мекунем. чорабиниҳои варзишӣ ҳамеша ҳайратангезанд ва пур аз лаҳзаҳои дурахшон ва ҳолатҳои таъсирбахшанд, ки мо дар видеои имрӯза ба шумо нишон медиҳем. салом дӯстони азиз, дар канали мо обуна шуда зангуларо пахш кунед. мо роликро сар мекунем. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. агар ҷаҳанда гарданаш нашиканад, ин кӯшиши ноком ҳисобида мешавад ва ҷаҳанда бояд бори дигар кӯшиш кунад ва умедворем ки вай ин дафъа ғолиб мешавад. муаллифи ин голи тасодуфӣ бар аъло интизор набуд, ки тӯбро ба ин тариқи ғайриоддӣ вориди дарвоза кунад. ҳилаи олӣ, аммо рақиб аз ин кораш хурсанд нест. ин бача аз афташ ба тӯббозии обӣ машғул буд ва маҳорати худро то ин дам аз афташ гум накардааст. дар бейсбол аксари вақт чизҳои хандаовар мавҷуданд ва шумо яке аз онҳоро дар экранҳои худ дида истодаед. зарбаи тасодуфӣ ё касе тасмим гирифт ки бо ин роҳ таваҷҷӯҳро ба худ ҷалб кунад. дар ин ҷо ҷаҳиши варзишгар дар ниҳоят ба як салтои сабук табдил ёфт. ин торт метавонист ороиши олиҷаноб барои хӯроки шом бошад, аммо мутаассифона имрӯз не. дар ин ҷо шояд зарбаи аҷибтарин дар таърихи баскетбол бошад. зебоии эстетикаи рақси қутбӣ ҳайратангез аст. шумо метавонед онро беохир тамошо кунед. чунин зарба дар билярд танҳо барои устоди воқеӣ имконпазир аст. мисли ин ҷаҳиши бениҳоят зебо ва боварнокардании автомобилро ҳам мехоҳӣ ки такроран тамошоаш кунӣ. бале, дар вақти мусобиқаи автомобилҳо воқеаҳои аҷиб рӯй медиҳанд. анҷоми бениҳоят беҳтарин дар бозии ниҳоии футзал. ба теннисбози ҷавон як зарбаи нодир нишон дода мешавад, ки бозгашташ қариб ғайриимкон аст. зарба дар баландии 4 метр рух медиҳад. оё ин каратечӣ ба қонуни ҷозиба итоат мекарда бошад? дар комментария нависед. ҳолате ки шумо бештар аз варзишгар актёр ҳастед ва ба таври возеҳ таваҷҷӯҳи дигаронро ба худ ҷалб мекунед. бозингарони воқеӣ ба ҷуз аз бозиҳои компютерӣ қариб ҳеҷ касро намебинанд, ҳатто бо хоҳиши зиёд ҳам. ин роллери боистеъдод нишон дод, ки парвози озод дар ҳақиқат чӣ гуна мешавад. духтари бениҳоят зебо зеботарин партофтро муаррифӣ дар шоми имрӯзаи мо нишон медиҳад.
оё дар вақти бозӣ наворбардорро гипноз кардан мумкин аст? оё ба ин шубҳа доред? чӣ тавре ки мебинед ба ин мухлиси ҷавон ин кор муяссар шудааст? давраи нави баскетбол наздик аст, аммо одамон роҳ ба роботҳо медода бошанд ё ин ки не? Ин суоли муҳим аст ва комментария дар ихтиёри шумост. бусаи барфӣ ҳангоми ҷаҳидан. Ин барои ин варзишгар кори осон аст. давидан ҳатто осонтар аст аз оне ки расидан ба ин ҳалқа. дӯстам, ҳамин танҳо шумо ҳоло дар ҳамин ҷо намерасидед. бархурди Бастос ва Габриели дар як задухурди дар ҷиу-ҷитсуи Бразилиро мебинем ки дар ин мусобиқа мумкин аст аз рӯи холҳо ва ё комилан қатъ кардани ҳаракатҳои рақиб ғолиб шавӣ, ки яке аз варзишгарон дар ниҳоят ба ин муваффақ шуд. тенниси занон камтар зебо нест. Эстетика ва тамошои бозӣ бо иштироки чунин варзишгарони зебо ҳама вақт хуш аст. ҳамин тавр не дӯстони азиз, комментария дар ихтиёри шумост.